شما دامی غریبی شما دامی غریبی چه مشق میکنین مشق شما را در کارتون خلال میرسونن نمیرسونن واکه ساعت دام مهاجرت ده ساعت هفت میخیزیم که جای کار میریم ای کار میریم آبوز میکنیم سراز زال میریم успеет мекунем ки дар ҳамаи рафти зал машқ кардан кор кардан вақт меоем ки ягон ҷо сайр гашт кунем ба тамоман накунем фикри шумо ин барои саломатии шумо фоида дорад ё зала одновременно кор кунем машқ кунем вақт наёбем ки ба ягон ҷо сайр гашт я бод ҳавои тоза залал дорад ё не ай камтар залал дорад фақат машқ кор нагуз кам шака хирам яъне шумо гуфтанем ки бояд спортсмен вақт ёба ки камакак истироҳат кунам самое главное режим дошта бошад спортсмен барои истироҳат кам бояд спортсмен ҳай одамо медонам ки ба ҳар куҷо меравад одамое ки кор мекунад спортсмен бояд ба куҷо бирава вақт холида ка не вақте ки истироҳат кардан бассейн меравад ка расслабиться ҳама боз мекунем ҳам мишсиҳоамаш расслабиться мекунем ягон ҷо практика меравад мешинем каме асаб ором шавад ҳама вақт машқ мекунӣ кор нагрузка бисёр мегирад оиладор ҳастед ё не мехоҳед ки ҳамсари шумо ҳам мисли шумо спортсмен бошад чӣ гуна занро мехоҳед ки оиладор шавед бо чӣ гуна зан ҳамин зани хелотарз бошад қарбо бошад ба садри байҷо мактаб хондагӣ бошад ё не якайс ҳамин главне яка хелотарз бошад хондагӣ бошад институт таом кардагӣ бошад медколледж мединститут фарқе надорад саломат бош бародар хеле мо хушанда ҳастем ки ба саволҳои мо посух гуфтем то бозе каса бародари муъмини мусулмон дар брати мо мақсад мунҷон дуо куне иншоалло меравам